салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, инак барномаи мешиносиёнеро оғоз кардем бо сарояндаи ҷавон Михаил. Наимҷон чӣ гуфтанӣ? Ма гуфтаним ки фақат ба пеш кушкар бек мида подписация кунед. Ана гап мада ганда мактуб. Биё, ина. Хоб, салом алейкум ба ҳама бародарон, ба подписчикои кучкар, акай кучкар, брат мой. Оҷада акай кучкар незага. Дашаге уҷи ака. Кучкар тиҷи. Кучкар тиҷи ва Михаил Ламаносов республиканский тиҷи ва бо ҳамроҳии Наимҷони Сайдалӣ тиҷи. Саломат бошен, сарбаланд бошен, эҳтиёт кунен. Мунасиб бошад дар ҳамин видеовизов ё видеоклип. Пранк. Видео пранк насиб боша қарор дорем. Иншоалло худо хоҳад ҳаракати худро ва истеъдоди худро нишон медиҳем. Зинда бошен, сарбаланд бошен. Як ҷон сипос ва 1 минуту 3 секунд чидаги акаи шумо 5 сомона 80 дирҳам ака. Саломат бошен, бо шумо буд Михаил. Инак пранки ирӯзаро мекунем бо Михаил. Ин ҳамин қадар бародарон ҳамашон тайёранд.